Ассалому алайкум тамошобинон, хуш омадед ба канали мо. Ва чуноне ки дидед, мо имрӯз мехостем якду бургер тайёр кунем хонада ва ман ҳоло дар инҷа ба таври худам ҳамин котлетҳои бургерро тайёр мекунам. ҳамна ба шумо нишон хоҳам дод ва барои шумо низ як мотиватсияе барои тайёр кардани бургери хонагӣ шояд ки шавад. ва бо мо бошед то охири видео ва иншолло ки мо нишон медиҳем чӣ тавр ва иншолло ки ба шумо низ хуш меояд. ман ҳамин хел майда реза мекунам як пиёзи миёнаро ва дар як 300 чанд грамм 350 грамм ҳамхел фарш доштам дар ҳавай. ман ҳамин пиёзоро якҷо мекунам. фарши ман харида нест, ҳамин гӯшти гова ман аз мясорубка гузарондам ва анами хел пиёзоро ман майда мекунам. ман хостам аввал дар блендер майда кунам, баъдан боз ихел кардам ва ҳамин хел майдаи шурӯъ мекунем ки дар ҳамин котлетҳо яъни пиёза яъне ки ҳис накуна одам. вақте ки котлета мехӯрӣ ҳис накунӣ. пиёз асосан барои вай дохили фарш меандозем ки як вай аста як чӣ хел гӯем ҳамин мулоимии котлет аз ҳамин пиёз вобастагӣ дорад. барои ҳамин пиёза дохили ҳамин фаршамо мекунем ва анами хел майда реза мекунем ва кадом мехоҳад боз ягон чеснок добавит мекунад, лекин аз сабабе ки ман фарзандам намехӯрам, чизи тез наметиҳам ман, барои ҳамин хел як пиёз андохтам, тамом. мана инҷо аллакай мебинед ки ман ҳамин хел фарши мо ҳаст. дар айни ҳол инҷа ман камакаке ҳамин нарми ҷои нарми батона гирифта камтар шир рехта, баъд аз он майда мекунам ҳамин вай нона ва ҳамроҳи фаршамо яъне ки омехта мекунам. ман ҳамин хел ва шумо низ метавонед агар ки хоҳед ҳамин хел каме мендозед, ё ки гоҳ инсонҳое ҳастанд ки орд чӣ мекунанд, лекин анамин тавр котлетҳо бениҳоят ширини ҳам бамазза ва ҳам чӣ хел гӯм як котлети вай мешавада. як котлети хел ҳис намекунӣ ки дурунаш дар ягон вай нон ё ки орд. камакак батона гирифта чӣ кунӣ нағз аст ва каме намак ман андохтам. дигар ягон приправа на зира на ягон чиз наандохтам. агар шумо хоҳед каме мурч дохилаш мендозед ва ягон приправаи дилхоҳи худатонро мендозед, вале ҳамин тавр беҳад бамазза ва иштиёовар ҳаст. ва баъдан як дона тухм меандозам то ки барои часпидани котлетҳои мо яъне ки майдаву тит нашаванд вақти жарид кунимо, як дона тухм ҳамроҳ мекунам. ман агар ҳамин фарш бисёртарам бошад, чанд қаям бошад, ҳамин як дона тухм истифода мекунам, чунки котлет ҳамин ки тухмаш зиёдтар шуд вай уже котлет намешавад. котлет бояд ба як дона тухм, яъне ки як дона тухм қатъи ҳамин котлет аст. хеле ки бисёр шид вай уже котлет шуда наметавонад. мана инҷа ман хушрӯ ина алдараш мекунам ва аллакай мана ба қолаб даровардамша. вақти ҳамин хел қолаб чӣ кардан ҳам хел чӣ хел гӯем ба дастамон вай мекунем сахт чӣ мекунем ки чтобы ҳамин котлетҳои мо тит нашаванд ва формаи худро гум накунанд то жарид карда гирифта намон. ман ҳамин хел мезанем дар дастамон ки ҳамин гӯштои қимашудаи мо ба ҳамдигар хуб часпида, яъне ки формаи худа гум накунанд. инҷа ман каме равған андохта ҳозир дар газ мехоҳам ки жарид кунамша. ман аввал дар ҳамин газа камфоркаша хел баланд мекунам
این کنفورکاش خودش پست است. خیلی هم خیلی بالا میکنم که سرخ شود. هر دو طرفش که سرخ شد دهنش نمیپوشم اول. هر دو طرفش سرخ کرده بعداً کریشکارم من میپوشم و گاز پست میکنم که تو کتلتو هم خیلی وای شوند، درونشون خام نموند و اساساً همین پیازش کتلت خام مونم خیلی بیزه، یعنی که خوردن طبی آدم نمیکشد، خیلی یک خرز خرز میکنن نمیفورد. انا من алакай котлетом сурх шуд ва кришкашона пӯшондаму каме дигар меистанд ва баъдан гирифтамшона. ростӣ беҳад тез сурх мешаванд, тез тайёр мешаванд ва анамин тарзи пухтани котлет ростӣ намесӯзад ва ҳам дурунаш пиёзаш хом намемонад. инҷа ман чиро истифода бурдам? Ман хел сир харидам магазин, ҳам хел вай булочкаҳо шаву, як дона бодирингу, як дона помидор ва манами котлетҳои бирон кардама ҳозир мегирам, ҳамаша тайёр мекунам. Ман ростӣ хостам каме майонез вай кунам. ростӣ мо гудакмон намехоҳем ки майонез хӯра, ҳам хел майонез вай мехӯра. каме чихе гӯем уксусдора чи, барои ҳамин нахостам ва дар пеши ин мо накардем. баъдан майонез шакидам, ману шавҳарам да майонез кардем. ростӣ шумо низ аз майонез истифода барем, хел бамаза аст. мо дар пеши духтарам ки тайёр кардам нахостам ки бинам, вақте майонеза мебинам мехӯрум мекунам, ман накардам. ҳам хел буридам, хай чизои корои оддӣ, ҳам хел ҳамаша ман гирд буридаму салати вай чӣ мегӯянд, ҳамун салата мехостам кунам, не ки ман салат надоштам дар хона ва рӯзи выходной ки буд, ман умуман берун набуромадам, ҳамин хел салат надоштам. хай бе салат ҳамин бодирингу помидору камхарҷ гӯёда, камхарҷ. хай асосаш ки ҳамин ваи хонада тайёр карда мехӯрӣ. мисол ҳамин чизҳои дараҷаи якум ки ҳама дар холодильникаш помидору бодирингу ҳамхелчиёра дора ва ин салату хелчиё мисол одам ред ки ман намехӯрам, ягон мегирам. инҷа надоштам, ман ҳамин бодирингу помидорро реза кардаму тайёр кардам. шумо низ тайёр кунед, пушаймон намешавед. мана инҷа ҳамин хел ман тал задам шона ва баъдан ростӣ мо болои инда ман баъд аз сиру помидор бо каме майонез кардам ва инҷа фақат ҳам хел ҳичи накардам, ман нишон додам. ҳам хели ман ҳам хел тал задам. хай бо ҳар кас ба фантазияи худаш чизе хоҳад дурунашда, мисол гарчица мендозе ё ки вайам бомаза ҳаст, ба ӯ тарзам хеле бомаза мебиёяд. лекин ҳамин хелам ростӣ одам ҳавас кунад, хонада ҳамин хел чия тайёр кардан мешавад. ин чизое ки мисол аз камхарҷу